дар доираи тадбирҳои иҷтимоии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмини сокинон ва меҳмонони пойтахт бо маҳсулоти ниёзи аввал ҳамасола дар арафаи ҳама иду ҷашнҳо иқдомҳои назаррас амалӣ гардонида мешавад. Ярмарка фурӯши маводи ғизоӣ дар бозори меҳргони ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар сатҳи баланд ташкил карда шуд. Дар ин маркази савдо зиёда аз 16 навъи маҳсулоти ниёзи аввал бо нархи нисбатан арзон пешкаши харидорон гардид. муовини раиси шаҳри Душанбе Абдураҳмон Абдураҳмонзода бо роҳбарони дигар муассисаҳои марбута аз ярмарка фурӯши маҳсулот дидан карданд. ҳангоми боздид аз нуқтаҳои фурӯши маҳсулот ба ташкилкунанда ва фурӯшандагон тавсия дода шуд, ки барои ҳамарӯза таъмин кардани шаҳриён бо маводи ғизоии хушсифат ва нисбатан арзон кӯшиши бештар ба харҷ диҳанд. ёдрас мешавем, ки ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал дар нуқтаҳои муайяни ҳудуди шаҳри Душанбе то рӯзи Иди Фитр амал мекунад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттифоқи тоҷикматлубот ташкилкунандагони иқдоми иҷтимоӣ дар бозори Меҳргон ва боғи Куруши Кабир мебошанд. дар ин растаҳо ҳамзамон маводи ғизоӣ аз дигар шаҳру навоҳии мамлакат ба фурӯш гузошта шудааст. сабзавоту меваҷот ва гӯшту донагиҳо ҳама бо нархҳои дастрас пешкаши харидорон буд. сокинон ва меҳмонон барои хариди ҳар килограмм маҳсулот тараддуд доштанд ва ба ташкилкунандагони ярмарка изҳори сипос карданд. ин ярмаркаое ки пеш аз идҳо дар назди бозорҳо майдонҳои шаҳри Душанбе баргузор мегардад, барои мардуми шаҳр як сабукӣ мебиёрад, чунки нарху наво дар ин ярмаркаҳо аз 20 то 30-35% арзон мебошанд. сифати маҳсулот ҳам хеле хуб мебошад. ман ҳозир мо як миқдор гӯшт гирифтем, ки нархи гӯшт 60 сомонӣ, лекин бисёр гӯшти хуб. орди якуми қазоқӣ 250 сомон. ин ҳам назар ба мағозаҳо 30 сомонӣ арзон аст. барои мардуме ки аз ҷиҳати иҷтимоӣ андак танқисӣ дошта бошанд, ба онҳо бисёр дастрас аст. ин бисёр як иқдоми нек аст. дар ярмарка орд, шакар, гӯшту равған, биринҷ, пиёзу картошка, сабзӣ, тухм, полезиҳо, меваҷот, ширинӣ ва донагиҳо бо нархҳои то 30% арзон пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахт гардонида шуд. дар ярмарка фурӯши маҳсулот дар боғи Куруши Кабир 6 тонна орди навъи якум, 3 тонна орди навъи дуюм, 3 тонна орди истеҳсоли ҷумҳурии Қазоқистон, 2 тонна шакари Ҳинд, 2 тонна шакари истеҳсоли ҷумҳурии Беларус, 2 тонна биринҷ, 1 тонна макарон, 450 кг гӯшти чорвои калон, 500 кг нахудпора, 500 кг марҷумак, 500 кг ярмаи ҷав ва дигар маҳсулот ба фурӯш гузошта шуд. дар ярмарка 50 кг орд вобаста ба навъ аз 210 то 250 сомонӣ, 1 кг гӯшти чорвои калон 60 сомонӣ, 5 литр равғани пахтаи доғ карда шуда 65 сомонӣ, биринҷ 11 сомонӣ, шакар 11 сомонӣ, 1 кг асал аз 70 то 100 сомонӣ, 30 дона тухми мурғ 33 сомонӣ, 1 кг картошка 4 сомонӣ, 1 кг пиёз 2 сомонӣ ва 1 кг сабзӣ 1 сомонӣ арзиш дошт. хотиррасон мекунем, ки ярмарка фурӯши маводи ғизоӣ то рӯзи Иди Фитр амал мекунад.